Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Милитсия вазифадор аст ҷиноят ва дигар ҳуқуқ вайронкуниҳоро пешгирӣ намояд, сабаби содиршавиашро ошкор ва барои рафъи он тадбирҳо андешад ва дар тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон иштирок намояд. намунаи аз фаъолияти милитсияи Суғд дар ҳамкорӣ бо идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад манзури шумост. Сархати гузоришҳои барнома чунин аст. боздошти ҷавони ғоратгар дар Хуҷанд. милитсияи Бобоҷон Ғафуров нашаҷалобонро дастгир намуд. гирифтани пора аз ҷониби нозири мези ҳарбӣ. қасдан несту нобуд ё вайрон кардани амвол ҷиноят аст. дар Истаравшан нақлиётҳои беназорат ҳадафи дуздон қарор гирифт. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ҷинояти ғоратгариро бо изи гарм ошкор намуд. ҷавони 24 сола дар ин ҷиноят гумонбар аст ки бо таври ошкоро ва истифодаи зӯроварӣ маблағи пулӣ ва ашёҳои арзишманди ҷабридаро тасарруф кардааст. хело дарднок аст вақте барои ба даст овардани пули муфт ва роҳат зистан дар замири ҷавонон майли содир намудани ҷиноят пайдо шуда қудрату тавоноии худро ба кирдори ба ҷомеа хавфнок, дуздиву ғоратгарӣ ва дигар шаклҳои ҷиноят сарф менамоянд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд нисбати шаҳрванд Назарзода Мусоҷони Сироҷиддин соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ғоратгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. гумонбаршуда шаҳри Хуҷандро барои зисти муваққатӣ ва кору фаъолият интихоб намуда, ҷои оне ки ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул шуда рӯзгори худро пеш барад, дар муҳити нав худро дар образи ғоратгар муаррифӣ намуд. санаи 25 феврал тахминан соатҳои 20:00 дақиқа дар ҳавлии муваққатан истиқоматиаш дар суруғаи шаҳри Хуҷанд кӯчаи Ҷуразокир бо истифода аз корди хоҷагӣ ва таҳдид нисбати марди 38 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Адрасмони шаҳри Гулистон зӯроварӣ нишон дода ошкоро 1200 сомони пули нақд ва 2 адад телефонашро тасарруф намудааст. Корда гирифтем инсоном гуфтам пулаки 100 брор ам хестод дастмада ки сайси хидам аксашам баншай пула гирифтам Пакистон қадам ва дар берун бро вардамш дар қадам дар берун бро вардам берунш қадам дар махкам қадам. бо ин кирдораш гумонбаршуда Мусоҷон Назарзода ба ҷабрида фишори равонӣ ва 1950 сомонӣ зарари моддӣ расонидааст. маълумотҳои тафтишотӣ ҷамъоваришуда иттилоъ медиҳанд ки ӯ наздик 4 моҳ аст дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ҳавлиеро ки ҷиноят содир шуд 2 моҳ инҷониб ба ривази ҳар рӯзаш 10 сомонӣ ба иҷора гирифта, ҳамчунин барои шабгузаронӣ эҳтиёҷмандонро ба он роҳ медод. шуғли доимӣ надошта ҳамчун коргари кироя дар мардикорбозорҳои ҳудуди Хуҷанд маблағ ба даст меовард. рӯзи ҳодиса низ ҷабридаро ки ҷои хоб ҷустуҷӯ дошт ба хона роҳ дода бо мушоҳидаи маблағи ҷайби ӯ амали ғоратгариро содир намудааст. худи ҳамон рӯз баъди муроҷиати ҷабрдида ба мақомоти милитсия ҷиноят бо изи гарм ошкор ва далелҳои шайъӣ аз ӯ мусодира шудааст. воситаи нашадор дар кадом намуде ки набошад таҳдид ба саломатии ҷомеа дошта оқибати муомилот ва истифодаи он номуродӣ ва марг аст. ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муяссар шуд ки ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ 2 нашаҷалоб нуқта гузорад. аз гумонбаршудаҳо 1 килои 176 грамм воситаи нашадори нави афюн мусодира шудааст. фаъолияти оперативии мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар самти пешгирӣ аз муомилот ва мусодираи воситаҳои нашадор дар доираи тарзу методҳои оперативӣ занҷири устувори ҷиноятиеро барканд ки дар минтақаи Суғд маводи мухаддирро паҳн менамуд. ҳамчун гумонбар барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор шаҳрванд Мачитиев Салоҳиддин Носихович соли таваллудаш 1970 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зери назорати кормандони милитсия қарор гирифта зимни коркардҳои оперативӣ аз номбурда 1 килои 176 грамм воситаи нашадори намуди афюн мусодира шудааст. ҳамин камаш 2 бор 3 бор овардагӣ сеюм бор дастгир шудам. 6 қити вазлин буд гирифт айдастам бо аз хона коркунони милитсия бори гара гирифтам.
салоҳиддин мачитиев дар ҷодаи нашаҷалобӣ шахси тасодуфӣ набуда як маротиба барои чунин кирдор дар федератсияи россия суд шудааст. дар рафти гузарондани чорабиниҳои иловагии тафтишотию оперативӣ муайян карда шудааст ки 1 килои 176 грамм мухаддароти афюнро гумонбаршуда бо маслиҳати пешакӣ аз сарчашмаи паҳнкунанда Наботов Умед Холмуродович соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дастрас намудааст. Наботов низ дар самти хариду фурӯши воситаи нашадор собиқаи ҷиноятӣ дошта бо Мачидиев дар як муассисаи ислоҳӣ адои ҷазо намудааст. дар ин ҳолати ҷиноятӣ мавқеи гумонбаршуда Умед Наботов ҳамчун таъминкунандаи бори марговар дида мешавад. воситаҳои нашадорро гумонбаршуда Салоҳиддин Мачитиев аз шаҳри Душанбе қабул ва тавассути нақлиёти шахсияш тамғаи Опел ба вилояти Суғд оварда дар манзили истиқоматиаш пинҳон ва ба фурӯш баровардааст. айни ҳол бо ҷурми муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор нисбати гумонбаршавандаҳо бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва мақомоти милитсия нафарони ба ин иттифоқ алоқамандро муайян карда истодааст. гирифтани пора барои аз хизмати ҳарбӣ озод намудан ҷиноятест ки нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти хонободи шаҳри Исфара ҳамчун гумонбар дастгир шудааст. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ҳаракатҳои гумонбаршударо ки 6000 сомонӣ талаб намуда буд муайян ва баъди гирифтани 3000 сомонӣ ӯро дастгир намуданд. вақте намояндаи ин ё он сохтори давлатӣ даст ба тамаҷҷӯиву ришваситонӣ мезанад, пеш аз ҳама боварии мардумро нисбат ба мақомоте ки дар он фаъолият мебарад коста мегардонад. бо дастрасии хабари фаврӣ ва ба роҳ мондани чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд як далели гирифтани пораро аз ҷониби нозири мизи ҳарбии ҷамоати деҳоти хонободи шаҳри Исфара Шаҳрванд Лазизов Файзиддин Деҳқонович соли таваллудаш 1961 ошкор намуданд. номбурда ҷои он ки ҳамчун шахси масъул дар мавсими баҳорӣ даъват ба хизмати ҳарбӣ самгузорӣ намояд, баръакс ин маъракаи муҳими сиёсиро ба манфиати шахсӣ истифода бурда ба хотири ба даст овардани пул аз як сокини ҷамоати деҳоти хонобод бо мақсади дар оянда аз хизмати ҳарбӣ озод намудани фарзанди 24-солааш маблағи пули 6000 сомонӣ талаб намудааст. ҳолон ки ҷавони даъватшаванда ҳуҷҷати тасдиқкунанда вобаста ба саломатӣ ҷиҳати нолоиқ будан ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро доро мебошад. гумонбаршуда баъди анҷом додани ҳаракатҳои коррупсионии худ яъне гирифтани 3000 сомонӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва прокуратураи шаҳри Исфара дар дохили бинои маркази саломатии ҳамин шаҳр дастгир гардид. айни ҳол нисбати гумонбаршаванда Файзиддин Лазизов бо моддаи 319 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. кормандони шӯъбачаи минтақавии милитсия дар шаҳраки Зарнисори шаҳри Гулистон тавонистанд шахсияти ҷинояткори эҳтиёткореро ошкор созанд ки бо роҳи махфиёна нақлиёти Шаҳрванд Давлатов Хусрав сокини ҳамин шаҳракро қасдан оташ задааст. чаро гумонбаршуда чунин кирдори ба ҷомеа хавфнокро содир намуд, гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. дар заминаи қасд ё хусумати шахсӣ содир намудани кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок дар таҷрибаи тафтишотӣ падидаи нав нест. ҳамин гуна ҷинояти хотимаёфтаи қасдонаро кормандони шӯъбачаи минтақавии милитсия дар шаҳраки Зарнисори шаҳри Гулистон ба қайд ва бо изи гарм ошкор намуданд. шахси номаълум сабукрави тамғаи Мерседес Бенси ба Шаҳрванд Давлатов Хусрав сокини шаҳраки Зарнисор тааллуқ доштаро ки дар наздикии манзили истиқоматиаш кӯчаи Спитамен меистод бо роҳи оташ задан қасдан несту нобуд карданд. фаромдан бинам ки Мерседес дар гирифтода ҳеч кор карда натонистам ки уже алоб ҳама ҷош гирифтагӣ буд. ин мошини ман 40-45 ҳазор сомонӣ арзиш дорад. дурнушанда ҳуҷҷатои мошин ҳуҷҷатои худам ҳамааш дурни мошинанда буданд. ҷиноят шабона содир шудааст. аз сабаби ба пуррагӣ ба коми оташ рафтани нақлиёт дар гирду атрофи объекти зарареёфта олоти ҷиноят дарёфт нагардида бошад ҳам дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсияи шаҳраки Зарнисор тавонистанд асли ҳодисаро ошкор ва нафари гумонбар дар ҷиноят Шаҳрванд Мирзоев Бахтиёр Юнусович соли таваллудаш 1996 сокини ҳамин шаҳракро ки ба ҷабрдида муносибати хешу таборӣ дорад муайян намоянд. рафтем гапамон гирифт хай ҷанҷол кардем адусе боб амид рӯз туи ам ҷанҷол шуд баъд сар шуд бам хел хуб баъд адусе бор ҷанҷол шуд хаста шудам дема.
зарари ба ҷарбида расондашуда 45000 сомониро ташкил медиҳад. дар баробари ин ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият ва ҳуқуқи ронандагӣ низ нобуд шуданд. гумонбаршуда Бахтиёр Мирзоев аз сабабе ки бо ҷарбида хусумат дошт чунин ҳаракатҳои зараррасонанда ба моликиятро нисбати ӯ раво дида барои оташ задани нақлиёт аз сӯзишвории бензин истифода менамояд. амволи шахсии Давлатов ба пуррагии корношоям гарда арзиши худро гум намуд. айни ҳол барои қасдан несу нобуд ё вайрон кардани амвол нисбати гумонбаршуда Бахтиёр Мирзоев бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати ӯ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. зимни чорабинҳои оперативии мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан 3 нафар ҷавони 20 ва 21 соларо ҳамчун гумонбар дар дуздиҳои бисёр лаҳзаинаи аккумулятор дастгир намуд. ҳар се гумонбаршуда сокинони шаҳри Истаравшан буда қисме аз далелҳои шайъӣ аз онҳо мусодира шудааст. давоми моҳҳои январ ва феврали соли равон дар марказ ва маҳаллаҳои гирду атрофи шаҳри Истаравшан дуздии таҷҳизоти қувватдиҳанда ба истилоҳ аккумулятори нақлиёт пайи ҳам содир шуда дар баробари ҷарбдидагон мақомоти милитсияро ба ташвиш андохт. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан дар натиҷаи чорабинҳои оперативӣ 3 гумонбари дуздиҳои силсилавиро дастгир кард. ҷавонони 20 ва 21 сола Саидзода Давлат, Юсупов Сарвар Аҳмадович ва Муқумов Ҷасурхуҷа Ҷамшедхуҷаевич сокинони ҷамоати деҳоти Гули Сурх дар 13 ҳолат ба дуздии аккумулятор ва таҷҳизотҳои иловагии нақлиёт машғул шуданд. ҳадафи онҳо аксаран нақлиётҳои боркаш қарор гирифтааст. خطی رفیقم جسور رئیس یک شالدیم اکمولاتور یک ایستادگی بود اکمولاتور گرفتیم رفتیم. автомошинаҳое дар кӯча беназорат ё дар саҳни ҳавлӣ гузошта шуда шабона ҳадафи ин иттифоқи сегона қарор мегирифт. ғояи дуздиҳо пешакӣ маслиҳат шуда ҳар кадоме масъул буд вазифаи худро иҷро намояд. назорати гирду атроф, кушодани таҷҳизоти қувватдиҳанда ва кашонидани ғанимати ба дастомада ҳаракатҳои ҷиноятиянд ки гумонбаршудаҳо байни ҳам тақсим намуданд. جورم که وقتی اندورچش بود اسمش دیدیش میگفت و میگرفت من اسمش میستادم میبرداشتم برده میماندیم. аз 13 лаҳзаи дуздӣ 11 ҳолати он дуздии аккумулятор, як ҳолат асбобҳои барқии сохтмонӣ ва як ҳолати дигар таҷҳизотҳои иловагии автомошинаҳо мебошад ки зарари умумӣ расонидашуда наздик 8000 сомониро ташкил медиҳад. барои иҷрои дуздиҳо аз асбобҳои амбур ва калид истифода шудааст. аз рӯи маълумотҳои тафтишотиву оперативӣ шарикони ҷиноятӣ амволи бо роҳи ҷиноят ба дастомадаро бо нархи арзон фурӯхта маблағашро байни ҳам тақсим карданд. қисме аз далелҳои шайъиро милитсия дарёфт намудааст ки аъмоли ҷиноятӣ дастгиршудаҳоро исбот менамояд ва нисбати онҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. барномаро идома медиҳем. мардумфиребии ҷавонмарди 25 сола ки бо ваъдаи сохтани панҷара ва зинапоя маблағи шаҳрвандонро ба даст оварда ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст, боиси он гашт ки нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. айни ҳол тафтишот 5 далели тақаллубкории ӯро сабт намудааст. муроҷиати 5 ҷабрдида ба мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд асос шуд ки нисбати шаҳрванд Ҳайдаров Самеҷон Содиқбоевич соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои мардумфиребӣ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. гумонбаршуда охирҳои соли 2018 бо роҳи фиреб ба боварии 4 сокини шаҳри Хуҷанд ва як истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров даромада ба 3 нафари онҳо худро ҳамчун устои омодасози зинапоя ва панҷараҳои муаррифӣ ва фармоиш қабул намуда аз 2000 сомонӣ то 11000 сомонӣ маблағи пулӣ ба даст оварда ваъдахилофӣ карда пулро ба эҳтиёҷоти худ сарф намудааст. ҷарбдидагоне ки хостанд аз хизматрасониҳои ӯ ҳамчун усто истифода баранд, тариқи эълонҳои сатри равонӣ тавассути телевизионҳои маҳаллӣ пахш гардида ба доми ӯ афтидаанд. 2013 боз устои сифарчиlik эълон додам, клиентҳо омдан би гӯши старака сони нафарое кам фармоиш медиҳанд, аммо заклот гирифтанд. ҳамчунин моҳи декабри соли 2018 соҳибкореро фиреб дода насиҳат дару тирезаи пластикиро бо арзиши 17480 сомонӣ ва 5000 сомонӣ пули нақдро аз ӯ гирифта 7300 сомониашро баргардонида аз додани боқимонда 15180 сомонӣ сарпечӣ намудааст. дар ҳолати дигар бошад аз як нафар сокини шаҳри Хуҷанд 5000 сомонӣ қарз гирифта барнагардонидааст. бо пешниҳоди матлаби мазкур ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки ҳангоми доду гирифти пулӣ эҳтиёткор бошанд. шахсони аз тақаллубкориҳои гумонбаршуда Самеҷон Ҳайдаров зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ё мақомоти милитсияи маҳаллизист муроҷиат намоянд.
тарбияи ҳуқуқии нобулиғону ҷавонон яке аз самтҳои фаъолияти милитсияро ташкил медиҳад. аз рафти чорабиниҳо дар доираи амалиёти профилактикии маданияти шаҳрдорӣ ки бо ҳамин самт нигаронда шудааст, аз шаҳри Конибодом дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни нобулиғону ҷавонон ва саҳм гузоштан дар камолоти маънавии насли ояндасоз, хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни нобулиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳои давлатӣ дар тарбияи наврасон манфиатдор, маориф, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, занон ва оилаи шаҳр чорабинии муштаракро раҳандозӣ намудааст. коргузорӣ дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ баргузор гардида дар ҳудуди ҷамоату деҳотҳои Конибодом вобаста ба меъёрҳои дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд пешбинӣ гардида, аз ҷумла шабгардӣ ва қарор доштани нобулиғон дар нуқтаҳои бозиҳои саргармкунанда нигаронида шудааст. гурӯҳи корӣ дар ҳудуди деҳаҳои Маҳрам ва Ниёзбеки ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипов оварагардӣ ва машғул шудан ба саххобозии наврасони 15-16 соларо ба қайд гирифт. 6 нафар ноболиғ соати 20:40 дақиқа дар маркази саххобозӣ қарор доштанд ки чунин кирдор риоя нагаштани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро нишон медиҳад. илова бар ин, ҳолати ин марказ дар сатҳи нобоб ва пасти санитарӣ қарор дорад. ҳамзамон бо чунин ҳолати ғайрисанитарию гигиенӣ, идораи букмекерӣ воқеъ дар деҳаи Ниёзбек фаъолият дошт. вобаста ба далелҳои ошкор гардида, суҳбатҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, ҳамчунин маводи маъмурӣ тартиб дода шуд. баргузории чунин чорабиниҳо дар ҳудуди минтақаҳои дигари шаҳри Конибодом ба нақша гирифта шудааст. ҳифзи муҳити зист аз ҳар гуна ҳаракатҳои харобиовар самти фаъолияти шӯъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологӣ вазорати корҳои дохилӣ буда, кормандони хадамоти мазкур чорабиниҳои гуногунеро мегузаронад, то ин ки амнияти экологӣ аҳолӣ таъмин бошад. ҳафтаи равон пешгирӣ аз ифлосии ҳавои атмосфера тавассути нақлиёти чиркин воридшавӣ ба шаҳр ва боз чандин ҳуқуқ вайронкуниҳои дигарро шӯъбаи милитсияи экологии вилояти Суғд мавриди чораҷӯӣ қарор дод. барои ҳифзи амнияти экологӣ ва дигар ҳаракатҳои ба муҳити зист алоқаманд, шӯъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд амалиёти чорабиниҳои мақсаднокро дар самти идораи воситаи нақлиёт дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои минтақа гузаронида, камбудиҳоро ошкор ва бартараф менамояд. чанд муддат инҷониб ин сохтори мақомоти милитсия амалиёти ҳавои тозаро гузаронид ки мақсади он пешгирии ихроҷшавии моддаҳои зараровар ба саломатӣ аз воситаҳои нақлиёт мебошад. сари вақт аз санҷиш нагузаронидани воситаи нақлиёт ва таъмир накардани муҳаррики автомошина ҳолати хориҷшавии моддаҳои газиро бештар менамояд ки ба саломатии инсон зарар дорад. тавре ҷараёни чорабинӣ муайян намуд, дар ҳақиқат баъзе аз воситаҳои нақлиёт дар ҳолати ғайриқаноатбахши техникӣ қарор дошта, дар таркиби дудашон моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст, ки боиси ифлосшавии ҳавои атроф мегардад. коргузорӣ дар самти ҳаракатҳои воситаҳои нақлиётии чиркин бо кӯчаҳои марказии шаҳру шаҳракҳо, автомошинаҳои калонҳаҷми боркаши бордор бе болопӯши муҳофизатӣ фаъолиятест ки милитсияи экологӣ дар вилояти Суғд дар доираи амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва раёсати ҳифзи муҳити зист ба роҳ мондааст. дар ҳамин ҳудуди шаҳри Хуҷанд амалиёти маданияти шаҳрдорӣ гузарондем. 100 воситаи нақлиётро аз назар гузаронем ки дар натиҷаи вориди шаҳр шудан бо нақлиётҳои ифлос нисбати 10 нафар ронандагон мо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додаем. аз он ҷумла барои ифлос ворид шудан ба шаҳр бо моддаи 333 қисми 2 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бепардаи ҳимоявӣ резондани шағалу хок баро бо моддаи 291 қисми 2 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон мо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додем. ҷои доштани чунин ҳолат кам набуда маърифати пасти ронандагонро нишон медиҳад. вобаста ба далелҳои ошкоргардида дар баробари таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ ба ҳуқуқвайронкунандагон тавсияҳо дода шуд, то ин ки камбудиҳо бартараф ва такрор наёбанд. чорабиниҳои маърифатии милитсияи экологии вилояти Суғд ронандагонро ҳушдор медиҳад ки муҳити зистро ифлос насозанд, зеро тозагиро гарави саломатӣ мегӯянд. агар иштирокчиёни ҳаракати роҳ қоидаҳои муқарраргардидаи ҳаракати роҳро риоя намоянд ва эҳтиёткории хислати одатиашон бошад, эҳтимоли коҳишёбӣ ё аз байн рафтани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мавҷуд аст. аз ҷараёни фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамкасбонамон гузориш медиҳанд. таи рӯзҳои охир дар натиҷаи паёпай боридани барфи зиёд ва фаромадани тарма ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд чаноқ бисёр ташвишовар гардида. вобаста ба вазъи ба амаломада аз тарафи роҳбарият ва кормандони масъули бозрасии давлатии автомобилии вилоят
ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо корҳои ташвиқотию тарғиботӣ пурзор карда шуда. Дар истгоҳҳои охирин бо ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашӣ самти ҳаракати Хуҷанд Айнӣ, Панҷакен, Душанбе ва ноҳияҳои тобаи марказ суҳбату вохӯриҳои судманд гузаронида шуданд. Вале новобаста аз баргузор намудани суҳбату вохӯриҳо ва тариқи васоити ахбори умма ба самъи онҳо расонидани ҳолати роҳҳо, ронандагон ҳаёти худ ва мусофиронро зери хатар гузошта ба сафар мебароянд. Баъзе аз онҳо дар чунин ҳолат ҳатто бо чархҳои фарсудашуда ва бетаҷҳизотҳои ёрирасон ба роҳ баромаданд. Бо ин кирдорашон барои ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод менамоянд. аз минтақаи манам ноҳияи Айнӣ баргаштам. Барф бениҳоят бисёр борида истодааст. воситаҳои нақлиёте ки мана ба гапи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ гӯш намекунанд, манами худсарона баромада ба ҳамин роҳ баромадан дар як қатори роҳ истода ҳаракати давом додан натониста истодан, мусофирон маҷбур дар даруни мошин мана як нороҳатона нишастанд. Аз ин лиҳоз роҳбарияти бозрасии давлатии автомобилии вилоят аз ҳамаи шаҳрвандон ва ронандагони воситаҳои нақлиёт эҳтиромона хоҳиш менамояд ки ҳангоми ба сафар баромадан тариқи сомонаҳои интернетӣ аз вазъи обу ҳаво ва ҳолати роҳҳо бохабар гашта баъд ба сафар бароянд. Зеро як беэҳтиётӣ онҳо метавонад бо фоҷиае анҷом ёбад ки чандин нафаронро аз ҳаёт маҳрум ё маъюби як умра гардонад. ҳафтаи гузашта бо мақсади такмили ихтисоси кормандони амалияи мақомоти милитсия дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ семинар-машварат ва дигар чорабиниҳои омӯзишӣ баргузор гардид. чорабиниҳо дар доираи стратегияи ислоҳоти милитсия баргузор гардида, ҳадафи он баланд бардоштани таҷрибаи коргузорӣ ва савияи дониши кормандони мақомот мебошад. бо мақсади таъмини дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ баҳри такмили сифатнокии коргузории маъмурӣ бо ташаббуси шуъбаи таҳқиқи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд семинар машварати омӯзишӣ дар мавзӯи амалияи маъмурӣ, тартиби дуруст ба расмият дар овардани парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз ҷониби ҷузву томҳои мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд доир карда шуд. семинар машварати таълимӣ бо иштироки масъулини шуъбаҳое ки фаъолияти хизматии онҳо ба пешгирӣ ва ошкор намудани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ алоқамандӣ дорад, дар маҷлисгоҳи раёсат баргузор гардид. ба кормандони амалии мақомот фармону дастуруамалҳои танзимкунандаи фаъолияти амалияи маъмурӣ, тартиб додани маводҳои маъмурӣ дар самти қоидаҳои ҳаракати роҳ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, раванди ҳуҷҷатгузорӣ, муҳлати баррасӣ ва аз рӯи тобеат ирсол намудани протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, масъалаҳои вазъи ҳуқуқии ҷабрдида ҳамчун иштирокчии ҳуқуқи мурофиавии маъмурӣ ва дигар муқаррароти санадҳои ҳуқуқиро фаҳмониданд. 6 маъруза вобаста ба барномаи семинар машварат ба самъи ҳозирин расонида шуд. бояд тазаккур дод ки фаъолияти амалияи маъмурӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои афзалиятноке маҳсуб меёбад ки имконияти бештари коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ то андозае ба он вобастагӣ дорад. рӯзи 28 феврал дар маҷлисгоҳи раёсат ҷаласаи дастурии роҳбарияти раёсат бо аъзоёни шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар назди мақомоти милитсия, дружначиёни ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милитсия аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят доир гашт. дар самти ҳамкории ҷомеаи шаҳрвандӣ бо мақомоти корҳои дохилӣ сардори раёсат генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо маъруза намуда гуфт ки яке аз принсипҳои фаъолияти милитсия ин алоқамандӣ бо аҳолӣ ва ба назар гирифтани афкори ҷамъиятӣ дар мубориза зидди ҷинояткорӣ мебошад. бе ҳамкории ҷомеа бо милитсия таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ки сарчашмаи рӯзгори осоишта дар ҷомеа маҳсуб меёбад ғайриимкон аст. таклифу пешниҳоди ҷонибҳо шунида шуда бо мақсади қадршиносӣ намудани ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, ҳамкории судманд бо каромандони мақомоти корҳои дохилӣ, саҳми арзанда дар тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон, ҳимояи манфиатҳои ҷамъиятию давлатӣ, пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва иштирок дар раванди ислоҳоти милитсия 85 нафар иштирокчиёни чорабинӣ бо тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. ҳамчунин ҷиҳати баланд бардоштани касбияти муфаттишони мақомоти милитсияи вилоят бо иштироки муфаттишон аз 18 шаҳру ноҳияҳо семинар машварати дастурии таълимӣ баргузор гардид. омӯзиши тағйири иловаҳо ба кодекси ҷиноӣ ва кодекси мурофиавии ҷиноятии амалкунанда, тартиби ба қайдгирии варақаҳои оморӣ, пешбурди тафтиши пешакӣ, беҳтар намудани сифати таъмини принсипи конститутсионии эҳтимолияти бегуноҳӣ, хусусиятҳои хоси тафтиши парвандаҳои ҷиноятии марбут ба садамаҳои нақлиётӣ, тафтиши ҷиноятҳо марбут ба қонунигардонии даромадҳои
бо роҳи ҷиноят ба даст оварда ва маблағгузории терроризм, баланд бардоштани сатҳи тайёрии касбии муфаттишони милитсия дар ошкори ин гуна ҷиноятҳо, ҷамъоварӣ, таҳлил ва баҳодиҳии далелҳо ҳангоми пешбури тафтиши пешакии парвандаҳои ҷиноятӣ мавзӯъҳое буданд мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор гирифтанд. ҷараёни семинар-машварат имкон дод то ин ки муфаттишони мақомоти милитсия мушкилоти дар амалия рӯбарӯшавандаро баррасӣ ва маълумоти заруриро дастрас намуда дониши назариявии худро мустаҳкам намоянд. ин будон гузоришҳои барномаи имрӯза ки мо таҳиягарон тавонистем ба шумо манзур намоем. агар нафареро аз каҷрафторӣ боз дошта эҳтироми қонунро дар замираш ҷой дода бошем, пас мо муваффақем. милитсияи суғд барои ҳамкорӣ бо шаҳрвандон ҳамеша омода аст. тансияту хонобод бошед. хайр.